қимати манзили зист дар душанбе ба таври бесобиқа поин рафтааст ва Меҳриддин Давлатов имкон ёфтааст хона харад. ин сокини 23-солаи ноҳияи Ҳисор, ки 3 соли пеш издивоҷ кард, ба манзили хусусӣ ниёз дорад. ин ниёзи Меҳриддинро ширкати сохтмонии Комил 2010 бароварда хоҳад кард. ин аби сохтмон тамом мешавад, баъд мо пулашро қисм қисм то он вақт супорда мешавем. ин сохтмонро дару тиризаашро мечаспонанд, баъд мо медроем ба таъмири хона шурӯъ мекунем, медароем зиндагӣ мекунем. хона 53 квадрат, агар ба доллари амрикоӣ ҳисоб кунем, қариб 12000 пули амрикоӣ мешавад. ширкати Комил 2010 ҳар метри мураббаъ манзили Меҳриддинро ба қимати $226 амрикоӣ муодили 2000 сомонӣ бунёд мекунад. ин ширкат мансуб ба Бек Сабур, раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон аст. тибқи арзёбиҳои мутахассисони бахши сохтмон, ба ҳисоби миёна ва вобаста ба минтақаҳои ҷойгиршавӣ 1 метри мураббаъ манзилҳои наву кӯҳна дар пойтахти Тоҷикистон аз $470 то $860 амрикоӣ қимат дорад, ки поинтарин нарх дар фазои шӯравӣ собиқ мебошад. ин ҳисоби нархи арматура арзоншавиш, нархи доллархезу арматура фурӯмад. ҳамин сабаб пештаро $1200 буд арматура. хона рӯи ҳисоби доллар ҳисоб мешуд. баъд як тарафи дига ҳисоби музди рабочиам пасттар шуд, барое ки ҳозир ҳама одамо паси коранду мисол кор мекунанд. аввал мисол рӯзи кориҳошон мешуд, соати корӣ мегирифтанд то 15 сум устод. аммо одаме ки пеш 15 сумда розӣ буд, ҳозир 8 сум 7 сумда розӣ аст соати кориҳошон. 5 сумда ҳам розӣ аст. омилҳои дигари поин рафтани қимати манзили зист дар пойтахти Тоҷикистон буҳрони иқтисодӣ, коҳиш ёфтани қобилияти харидории мардум ва болоравии қурби доллари амрикоӣ дар баробари сомонӣ гуфта мешавад. ворид шудани нашудани маблағ аз тарафи муҳоҷирони меҳнатӣ мебошад. мо дар он мебинем бисёр мисол хонахаридагии мо омада 50-60%, яхелаш 70% пардохт кардем. бисёраш муҳоҷирони меҳнатианд. ана ҳозир мо мисол дар ҳама вақт дар тамосем, якдигар қатӣ тамос мегирем, мегӯянд ки корамон нест, бози худамон бекорем. тақрибан ҳисоб кунем, мисол як квадрат расход шуда боша $380-400. инам ҳозир мо ҳамин $400 $380 фурӯхтастем, ки ҳамиам ман фикр мекунам гӯё ки ба зарари хумонае. далели барзарар арзон фурӯхтани манзил дар ширкати Зарафшон Сино ба поин расидани муҳлати қарзҳои бонкии ин ширкат гуфта мешавад. бунёди хонаҳои баландошиёнаи истиқоматӣ дар пойтахти Тоҷикистон ҳудудан дар 8-10 соли ахир суръати тоза касб кард. дар тӯли ин солҳо муҳоҷирони корӣ солона ба кишвар то $4 миллиард ворид мекарданд ва ин сатҳи зиндагии мардумро то андозаи боло бурд. ин қишри аҳолӣ бозори гармеро барои ширкатҳои сохтмонӣ ба вуҷуд овард. аммо дар ин авохир бинобар шадид шудани қонунҳои муҳоҷират дар Русия, ихроҷи ҳазорон муҳоҷир ва уфти бошидани қурби рубли русӣ, интиқоли пул аз Русия ба Тоҷикистон шадидан коҳиш ёфт ва талабот ба хонаҳои навсохт низ дигар ба андозае нест, ки 1 ва ҳатто ним соли пеш бошад.